ассалому алейкум, бародарон ва хоҳрони олиқадр. Бисёр саволо шуд, ки мо дар Великобритания ба ҳайси ронанда кор карда метавонем кору фаъолият дар фермаҳо? Албатта, дар баъзе фермаҳо зарур аст, дар баъзе фермаҳо дар кор нест. Барои ҳамин дар инҷа шофёрӣ тоза, яъне ронандагӣ тоза кор нест. Дар инҷа шумо саҳар коргароро ба кор мебаред, ҳамроҳи коргаро дар поле кор мекунед, яъне карам ё ин ки гул ё ин ки себ ё ин ки клубник ҷамъ мекунед, кор мекунед. Шаб коргароро ҳамроҳ ба хона мебиёред. Яъне ҳам кори водителӣ, шофёрӣ, ронандагӣ, яъне ҳам кори саҳро. Шуморо барои ронандагӣ алоҳида пардохт мекунад, барои коре ки шумо чӣ қадр зиёд кор кунед, шуморо алоҳида пардохт мекунад. Барои ҳамин бачаҳое ки боварӣ доред ба худтон, ки мошин ҳай карда метавонед дар праворулкаҳо, инҷа фақат праворулка ҳай, дорожный движенияшам право ҳай. Барои ҳамин агар ки боварӣ дошта бошед, бо худ гиред ҳуҷҷатҳои ронандагиро. Дар баъзе фермаҳо албатта зарур мешавад. Бо агар ягон нофаҳмиҳо бошад, дар комментариҳо нависед, ҳатман ман ба шумо ҷавоб мегӯям, ё ин ки видеои нав карда ба ҳамаи шумо пешкаш мекунам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.